дуруд ҳамватанои азиз, бинандагон, мухлисҳо, муборизҳо, озодихоҳо, умедворам ки яко яки шумо хуб сеҳат саломат ва сарбаланд ҳам бошед. як тараф офтоб, як тараф фикр кунам ки доступӯй аста, доступӯй аст. дар бораи ҳоли муҳоҷиро гап задани аст. Он шарти шароити муҳоҷир мардуми Тоҷикистон боз як каме бигем ки фикри хидма мегум то қадри имкон ва шумо метавонед фикрҳотона зери коммент гӯем ки бинависед. чаро ирӯз сари муҳоҷир омад? яъне ки дар якм барнома гуфтам ки крайни тоҷик аст. ҳам хел аст. ҳатто ки навиштаам мондам ки Путин агар аз бом биафта гардани тоҷик бишканад. яъне ки ҳар ҳолат шава бори тоҷик медозанд. яъне ки тоҷик зад, тоҷик кушт, тоҷик мурд, тоҷик кард. дар асл агар нигоҳ кунем бибинед солона 1000 зиёд тоҷика мекиштанд ва касе дар бораи гап ҳам намезад. даҳанша як урус намегуфт ки биромада мо мирни митинг намекунем ки чӣ ба шумо тоҷика киштен, як тоҷика гуфта. имрӯз барои киштани як урус бигем ки ҳама биромадааст мирни митинг мега чум чӣ мега. хай хулас ва имрӯз тамоми ҳамон шата, тамоми угроза сари тоҷик омадаги аст. ин начала ҳаста ки яъне як сари тоҷик намешава, фардо сари дигаро ҳамада мешава. ҳозирҷада бигем узбекам ва қирғизам дигарам аз бигем ин рӯза мебинам. просто старташ тоҷик буд. ҳамин старт тоҷик буд. фардо узбек мебирояд, қирғиз мебирояд, дигар иёра мекунад. шахсан аз нигоҳи ман фикр назари хидма мегум шумода шумо баъд метавонед ки дальши боз фикротона бинависед. чаро гуфтаги саволи шумода чаро бигем ки аввал ёки қирғиз набуд ё қирғиз мешава, баъди узбек меояд, қирғиз меояд, дигар миллатҳо ҳам ҳамин хел мешава. гуфтаги савол пайдо мешава. мандам тидам пайдо мешава. ҳар як бинанда даи савол пайдо мешава. агар мо аз нигоҳи бигем ки сиёсӣ таҳлил кунем, яъне ки нағзи ганда чандин сол мешава ки дар помо патинкаи сиёсат аст. бигем дар ҳамин кӯчаҳои сиёсат ва гашта истодем. камтара кам боша фикр назари хидма барои ҳамин шумо гуфтани аст. офтоб нама меравад. танаме ки барвақттар буду офтоба мегардад. чаро гуфтаги савол пайдо мешава. албатта ин савол ҷавоби худша дора ҳамватанои азизам, яъне ин савол беҷавоб нест. бием бармегардем соли 90 сол баъди пош хӯрдани СССР багем ки гурӯҳҳои зиёд ва багем ки Маяковский багем Северский багем ки хулас миллион гурӯҳҳо, садҳо миллион неку садҳо гурӯҳҳо бо дохили садҳо гурӯҳҳо бо гурӯҳҳо, яъне ки чӣ шид биромадагӣ будан, яъне як ракетизм. ва аз куҷо ин чиз пайдо шид? дар ҳамаи давлат мешава ин чиз. яке аз сабабиш ки қудрат слаби шид, қудрат уже шикаст хӯрдан гирифт ва гурӯҳҳо зиёд мешава. гурӯҳҳо зиёд шид, яъне контроли внутренний контрол ки гум шид, контроли дохилӣ ки гум шид, гурӯҳҳо зиёд мешава. гурӯҳҳо зиёд шид, ин боиси бигем ки оста пошхӯрдан ё чапашидани ҳамон система ҳукумат мешава. хеле ки бигем ҳамун сева дар худаш аввал шира мезана, аз шира кирм пайдо мешава, аз кирм сева мехӯра, оқибат сева меғалтона. яъне ки ҳамин хел аст. ва ин чиз просто старт аз тоҷикистони сар шуд. россия экономикаш бигем ки яъне ки ҳамун даромад ва ғайра чизҳо фуромад. россия дар як ҳолати ногувор чиё ки охирон
резерви хича кӯшиш карда истодааст истифода бара, яъне запасоша, внутренни запасора истифода бурда истодааст. Бо як тин дигаи ҷай ёфта оварда истифода бурда истодааст. Россия экономически блокада дазадаги аст. айни ҳол дар экономически блокада мондаги аст, яъне ай чор тараф ҷиқидаги ҳастанд. дигар наметавона ки багем мол фурӯша, чиз фурӯша ё ва ғайра корҳо ки ба ӯ даромад биёяд. Россия агар максимум зиндагӣ кина, ҳамин зимистона зиндагӣ мекуна ва дар ҳамин зимистон агар ҳамин ҷанга идома додан бигиран ҳамин ҳолат, албатта ира ман карда наметавонад, проигриш карда наметавонад ва ин оқибат ба минуси Россия тамом мешавад. охирон ҳамун ядер мондагӣ аст, ҳамун намедонам бизана мезана назана намезана, ира ма ягон анализ карда наметавонам системаи ядера. аммо имсол дар Россия ҳам шаҳри ноҳияшуда светкишӣ сар мешавад, азбаски багем ҳамун танқисӣ мешавад. ку газ дода наметавонист ва ҷойҳое ки газ буд уҷо ҳам кишта мешавад газо, яъне ин дахл дора ба минтақаҳои нимаи гармии Россия, яъне гарм нима ҳаст. дигар тавоноӣ надора он маблағ, он чизе ки бигем Россия яъне хича содержат кана. Тем более дар болош плюс минус тоҷик, қирғиз, узбек, қазоқ нестаку, тоҷик, узбек, қирғиз, ай тараф армян, ана бигем Азарбайҷан, яъне ин миллатҳо дигар дар инҷо омадагӣ, яъне муҳоҷириш зиёд аст. Россия хуб медона ки имсол зимистона ели кой-как переживут. бизак намбар баҳор меояд гуфта худошона ором карда ҳамин зимистона места. Это максимални аст. Яъне зимистони дигар агар ҳамин ҷанг агар то соли дигара давом куна, Россия полни рост дигар багем минусда меравад. агар шумо да савол пайдо шавад ки чаро ҷанги Германия 5 сол давом карда ва багем ки тонистан истод, яъне дурандароз ҷанг, соли 41-45 бисёр ҷанги дароз дар таърих ва дар историяи худ шидагӣ аст. инҷа дунё ду тақсим буд, яъне ки он минтақаҳое ки Гитлер ишғол карда буд, бигем ки Австрияву, Франсияву ва ғайра гирда атроф дигара бигем ино ва бигем ки яъне тарафи Гитлер хизмат мекардан. яке аз шикастани ҳамун Гитлерам, яъне рафта дигар иҷо ҳам ҳамун экономикаш уже тамом шид. ҳамара истифода бурд дар ҷанг, зад то последний патрон, то последний капекара зад гӯем. ва ҳар ҷойра гирифтан, ғорат кардан, задан. барои чи СССР бирид гуфтагӣ саволда, яъне ки СССР дам имрӯзам Украина барин дунё ёрдам дода буд. амрико ленд-лиз агар бибинен, ама интернетда бисёр аст. амрико, аз он ҷумла Хитой, яъне Хитой бисёр боеприпас ва бигем ки ӯ вақт бо 15 давлати Азия ва ин тарафа бигем Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, ҳама ино ва тамоми ҳамон тиллову захираву молу пахтаву колу руған ҳамаш дар ихтиёри СССР буд. яъне унора СССР истифода мебурд. ва ин тараф Азарбайҷан, яъне нефти Азарбайҷан, ҳама ино дар ихтиёр буд. яъне шанси калон дошт ки дигар СССР бибра. барои ҳамо оста танг омад Гитлерда ки бой дод. хулас ин қиссаи алоҳида аст, ин қиссаи таърих аст. шумо метавонед кам пайдо кунед, барои худтон нигоҳ кунед ки сабабҳо чӣ буда. ва мо қиссаи Россияда бармегардем. имрӯз Россия бигем ки аз тамоми тараф блокадада мондагӣ аст. касе чизе ёрдам намекунад. касе
ҳадиақал моли Россияро нахарида истодан ки ба Россия маблағ шава ва Россия ҳамун чиза истифода барад. Барои ҳамун Россия аз тарс аст ки агар имрӯз пага мо сила бишем, баъд иҷода ОПГ пайдо мешавад, таҷикский ОПГ, узбекский ОПГ, киргизский ОПГ, азарбайҷанский ОПГ, армянский ОПГ, яъне иҷа группировкаҳо ҳамун соли 90 барин уже резка мебирояд. Уже ҳастан ё майда-майдачо ҳастан ҳар ҷо даму сам по себе рэкет, сам по себе бигем ки авторитет, сам по себе бозора крутит мекуна, ягон ҷора держат мекуна, ягон базара держат мекуна. Хеле маленки ОПГчо ҳастанд. Аммо агар ки биҷимба аввалеш ки ино да кор ёфта дода наметона, яъне ки дига кор нест дар Россия. Ва кор набудан тақдир да мардами тоҷике ки мо дорем, қирғизе ки дорем, дигарое ки дорем уҷа таъҷои уҷа шидагиянд, яъне уҷа ҳамун агар гарчанд паспорти Тоҷикистон дошта бошам, паспорти Қирғизистон дошта бошам, паспорти Узбекистон дошта бошам, 30 сол, 40 сол, 15 сол, 20 сол мешава, ӯ дар уҷа зиндагӣ мекунанд. Ӯ фақат паспортошон тоҷикӣ ва узбекӣ аст. Дар асл хичон Тоҷикистон биян, кӯчаҳои Тоҷикистонро баъзеҳош намедонанд ранги маварин кадом кӯча дар куҷо аст. ӯ Россияро хуб медонанд, ӯ дар уҷа зиндагӣ кардагиянд. ана ино бигем ҷураҷони азизи ма ки бошӣ, ино дар ино ай Россия Тоҷикистон намераванд. Агар экономикаш биғалта корам наёванд, ана ино намераванд. Дизди сар мешава, кишокишӣ сар мешава, рекетизм сар мешава, гурӯҳҳо мешава. Россия дига ёра ягонташа контрол карда наметона. Барои чӣ? Барое ки дигар ӯ қувваеро надорад ки Россия ӯ маблағ қувваеро надорад ки инора дигар контрол кунад. Бигем ки амният да оилик бита, амният бита, техника бихара ва ғайра кор куна, ё ки ира қапид зиндон бурд, маҳкам кард. Дар зиндон содержание мерава, яъне ки зиндон просто так нест. Свети зиндон аст, охранаи зиндон аст, хӯроки та аст, оби зиндон аст, ҳамаи пул аст. Ту дар рӯза катай када хов мераи зиндонӣ, леки пул ҳисоби давлат буҷа ҷидо мешавад. Нест и чиз, нест. Барои чӣ? Тирмора ҷанг да бурдан тоза кардан, хеле сабук кардан, киштан. Ман баъзе маълумотҳое ки дорам ва ҷоеда ки туремчикора бурдан ва хичон фурӯхтан место положение туремчикора то ки бизана Украина. Фурӯхтан. Барои чӣ? Барое ки бизана Украина. И туремчик дар кор нест. И туремчика як одам киша, як бигем ки як одами дар зиндагиш неполезни инсон аст, да, ҳаёт да умуман дар кор набудагӣ инсон аст. Хидиш дар кор набудагӣ инсон аст. Ва шумо представит кунед ӯ пага ай ҷанг меоя, ӯ аввалаш хидиш дӯст буд, аввалаш бандит буд, аввалаш одами нохуб буд. Деимаш ӯро яроқ дода ҷанг бурдан барои хотири наҷот додани бигем қафои хичон ва ӯро бояд озод кунанд. Падагаворо озод накунанд, тамом ӯ имзо кардагия ки ман мерам 6 моҳ 1 сол ҷанг мекунам, меом маро озод мекунед, зинда мондам. Ӯ меояд. Аввалаш ки ӯро пул додан дар кора ва ӯ двойной опыт гирифтагӣ аст. Психически ҷанг дора ва психически ненормальный буд ки ӯ дар преступление карда тирма задагӣ аст. Ана ки ӯро контрол кардан дар кор аст. ӯро бояд контрол кунӣ. ҳукумат ӯ тавонои қудрата надора. Дар болош иқай дига муҳоҷири бигем тоҷики, узбеки, қирғизу дигар инсонҳое ки дар уҷа ҳастанд, ира контрол кардан дар кор аст. ҳамаида одам дар кор аст, маблағ дар кор аст додан. Россия и шароита надора и шароита. Барои ҳаме бигем ки имрӯз яъне и чиза пеш гирифт, аз тоҷик сарш кард, фақат аз тоҷик сар кард. ҳозир мезананд тоҷик, депортация, яъне тарсондан, сир кардан, яъне мезананд, маҷбур мешавӣ, метарсӣ, мегрезӣ, меравӣ. Ба хубӣ намераванд. Агар биброя ҳукумат эълон кунад ки бига ки мисол гирем мо дигар тавоноии шуморо надорем, иҷа бихронем, бипӯшонем, эта бигем ки дунё медонад ки уҷе. Авво
خودشون نشون نداده استن که ما این توانایی را نداریم، نه که پریکراسن میدونن که ندارن دیگه این توانایی را. برای همون شما را ترس داده سرکت است اینجا. با خوبی برا بگه نمیرین، ببروی اتکریت بگه ما پول نداریم شما نمیرین، جای کار نداریم نمیرین، چرا نمیرین؟ بزنه به ترسونه میگریزین، شما زود میرین اینجا. این چیز و مینوسی کلان بگیم در خودی اکونومیکای تاجیکستان میزنه. از یک طرف مهاجر پول روی نمیکنه، از طرف دیگر سمالیوتای بگیم امام علی رحمان، سومون ایر، تاجیک ایر، یک تا دیگر نو سمالیوت خریده است، رحمان ایر نام کردگی هستن او را، او برای خیچه خریدگی است، رحمان ایر. تاجیک ایر، سومون ایر، رحمان ایر دیگه کار نمیکنه، یعنی پروازها نمیشود دیگه. برای چی؟ برای که روسیه بزنه تاجیک میترسه رفتنده. پیش خیلی خولیگان پولیگان کوچه‌گرد میزد میکشتن، خیلی به هر حال میرفتین تلپوای زندگی میکردین. به هر حال ندید چکاکای تا امنیت روسیه دبد. امروز اما امنیت شما را زده ایستاده است و دیگر بگیم که نمیروند. امروز ما چندین آدمو خاطی بگیم پچیسناکو خیلی بگیم ده پا اکسپریمنت سوال جواب میکنم. اوجه رفته ایستادن بگیم آذربایجان رفته ایستادن، گروزیا رفته ایستادن، قزاقستان رفته ایستادن، منگولیا رفته ایستادن، یعنی روسیه را ترک کرده ایستادن. سبب دیگر حجت زندگی نیست در اونجا. یعنی انسانی که اگر فهمیش داشت که میدونیست خیلی اروسا خودشون از آن جمله اکتیورها بودن، ارتیستها بودن، صنعتکارا بودن، موزیکانتا بودن، همه اینا با عقلش کو ستارت جنگ دکو ترک کردن. میدونستن یعنی که روسیه زدنی خود نمیزنه و اوجه میدونستن، اما اوکراینا پولنی پادشکای دنیا دا میمونه، روسیه بلاکادا دا میمونه. خواهی نخواهی ای بگیم که پرویگرشی روسیه بود، نی ویگرش بود، ایتا پرویگرشش بود. ایرا ارتیست اکتیروی با عقل فهمیدن هوی خوردن. خودی اروسای با عقل میفهمیدگی هوی خوردن اوجه. تمام. احالی هم باشه ما سمکمون گرفته رفته ایستادیم. اونجا میگیم که چی کنیم. انسان هایی که میفهمیدن، تاجیک ازبک دیگر انسان هایی که میفهمیدن، او هم اوجه فهمیدن که یعنی دلنشی تا این مسئله یا این طرف یا این طرف حل نشود، اینجا اوجه ویبری ایستادن نیست، نامعلوم. او کو پروستا نامعلوم بود چی میشود. یعنی предполагать میکردن که یعنی خودشی یعنی بد شدنش ممکن است. او هم برآمدن رفتن، نیستن در روسیه. فقط همین بیچاره نمیفهمیدگی انسان ها در اینجا موندن. و ما هم سر صدا کردیم که مردم عزیز ببروین ای روسیه، روین نبستین ای روسیه. نه که بازم بازم یمی بگیم که رفتن. از اون جمله خیلی نزدیکای خودم نه دا ما میریم تینجای، ما میریم اونجا تینجای. ما را انالیزش پیشتر کرده بودیم که او هموطنان عزیز بعدانتر، یعنی یک سال بعد، یک نیم سال بعد روسیه داره از همون ریسورس که خودش بقپه، یک سال، یک نیم سال، 2 سال، 3 سال بقپه. یعنی از اون زیاد قپیده نمیتونه. یعنی ماکسیمال است این چیز. لبوی دولت ماکسیمال است. باید چیزی فروشی یا که چیزی بخری. و امروز دیگر برای شما در روسیه کار نیست. حاضرم پکر روسیه همون ریسورسی کمتری داره، هم را استفاده برده استفاده، شما را زده استفاده است که بگریزیم. جوسکا اینترنت دا پوبلیکات کرده زده استفاده است که بگریزیم، ببرویم، برین، نبستین در اینجا. برای چی؟ ما نمیخواهیم که 90 شوه برادنا. یعنی یا میخوان نمیخوان میشوه این چیز 90. یعنی باز افطاریتیت، باز شهر و ناحیه ها رکتو روی کنترل در دست خودشون میگیرن. ایرا میگیرن. اما اگر اینجا با توجیکو باشه، با پرستریلکا ها بگیم دیگه ملت و قطیبا بگیم که فلان جا را درجات میکنن تاجیک، اینجا را درجات میکنن فلانیش، اونجا را درجات میکنن دیگریش. این چیز از نزنچن است. برای همه سرتون کدیسته هموطنان عزیز. و زیق نشین، این چیز در سر شما نیست. فردا در سر ازبک هم میوید، قرغز هم میوید، دیگر ملت هم، آذربایجان هم و غیره هم. این چیز سر هم آدمیه.
او میخوان شما ببروین برین دیگه ما نداریم شما را خروندن ده سدержат کردن ده بگیم دیگه نیست نداریم این شرایط بله ҳозир час нията дата бизнесмен ягон чи внутренний оборот доштаги инсоно шояд як камтар доранд шуморо ҷои кор додестанд не ки фардо уам мешкананд шумо кулан дигар бесоҳиб мемонед бекор мемонед кулан дигар бекор мемонед барои амо ҳамватанои азиз кадомед ки бигем фаҳмиш дорем ки фаҳмиден яъне ман чӣ гуфтанӣ будам ва чӣ гуфтам яъне ки ҳамин зимистоне та максимал охирон бигем ки ҳамон агар ҳамин ҷанг давом бита охирон бигем ки зимистони Россия мешава баъд аз ин дигар ҳамин зимистон да уже светкишиёи Россия уже эконом кардани Россия сар мешава қудрати қувва намекунад ки дальше бигем ки ана шуморо содержат кунад яъне мардуми муҳоҷира кор бита овқот бита нон бита ва ғайра бита барои ҳамон ватанои азиз кадомед ки саломат бош илтимос кардам ки аққорат нанависед хонатон обод боша ҳамватанои азиз кадомед ки фаҳмиш дорен ва фаҳмиден шароита зиндагиро дальшира ки фаҳмиден чӣ гап аст метавонен айҳози ҳуй бихӯрен мардуми тоҷикистон пака шанс дорен шароит дорен ҳамон чизеро дорен фардо чизотон ай дастотон мегира ку ай граница берин мекунад имрӯзу шанса дорен бирен ягон ҷо бибироен ай Россия набестен ки уҷо оқибаттон вой мешава хонатон обод сартон баланд боша подписка поделите лайк коммент фикртонро навиштана фаромӯш накунед яъне ин ҳамон Путин аз бом биафта гардани тоҷик бишкана и диимша яъне яке аз сабабаш ҳуши мардума гирифта истодан ҳамин қатӣ ва одновременно бигем ки мефаҳманд ки фардо уже Россия содержат карда ё ки шуморо ҳадиақал нигоҳ карда наметавонад барои ҳама ҳамин корро шида истоданд хонатон обод боша бинависед ҳамватано фикротонро